Ассалому алайкум, бародаро ҷонои ман. Созен хубен? Саломатитон хубай? Боварӣ дорам, ки ҳаматон хубен ва иншоаллоҳ хуб мемонен. Ва гуфтанем бародарои ҷони ман, пешаи ҳама, яъне ки курса нишон додан, бародарои азиз, ай ҳаматхоҳиш, дар ҳамин канали мо подписатсия кунем ва лайка биҷиқем. Бачаҳои оча, курси имрӯзаи мо, яъне ки имрӯз 13 март соат 10:34 ба вақти Москва. Ва ногуфта намонад, бачаҳои очаи ҷон, курс имрӯзаи мо русӣ, тоҷикӣ ва доллар. 1000 рубли мо ба доллар $7.46 ва ба тоҷикӣ бошад 97 сомону 25 дирҳам, ба туркӣ бошад 110 лир ва 18 копейкаш. боварӣ дорам, бачаҳои оча, ба ҳамат мағфур шид. Худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад. касоне ки дар ғарибиянд, чи дар ғарибӣ, чи ва дар тоҷикистонанд. ҳатман лайк ва подписатсия кунед. Колокольчики канала ва гирён кунед.